абдуқодир талбаков хабарнигор ва пайрави дини зардуштӣ дар тоҷикистон мегӯяд мақомоти тоҷик таъмини амнияти ӯро тақвият доданд. Талбаков дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт баъд аз эълони тасмими таъсиси ҷамъияти зардуштиёни тоҷикистон ӯ пайваста мавриди таҳдиду фишорҳои лафзиву ҳузурӣ қарор мегирад. бархурди бад албатта ҳаст. ҳоло чаро каме эҳсосӣ ҳарф мезанам. вақте ки шумо гуфтед ки ҷои вохӯриро муайян кардед, саросима шудам, як таксиро манъ кардам. ба қавли худаш ба иттиҳоми ба гуноҳи зардуштӣ буданам хизматрасонӣ накард. хеле таван хира аст ростига ва хира шуд. ин якум бархурд нест. аллакай сеюм ё чаҳорум бархурди нақлиёти ҷамъиятӣ аз ҷумла таксиҳо ки албатта таассуб доранд, таассуб меварзанд. муроҷиати абдуқодир ба мақомоти интизомӣ аз афзоиши таҳдиду фишорҳо рӯи ӯ бепосух намондааст. ростӣ бо ҳар ду мақомот дар сатҳи баланд ҳам суҳбати телефонӣ доштам, ҳам бо баъзе рутбадорони баланд, албатта аз вазирҳо поинтарашон суҳбатҳои дар утоқашон суҳбат доштем. онҳо хуб қабул карданд ва гуфтанд ки вазифаи мо ҳимояти амнияти шумо аст. дигар мо ба эътиқоди шумо кор надорем. агар ин дин экстремистӣ нест, агар ин ташкилот хилофи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон амал намекунад, дигар вазифаи мо ҳимояи шумо аст. ростӣ каме ҳимояи маро пурзур кардаанд. ба қавли Ойниҳол Бобоназарова ҳуқуқшиноси тоҷик, маърифати таҳаммулпазирӣ дар ҷомеаи мо на танҳо дар масоили динӣ, балки дар ҳама масъалаҳо вуҷуд надорад, зеро ба гуфтаи ӯ ҳам дар хона, ҳам дар дигар маконҳо кам касоне ёфт мешаванд, ки фарҳанги таҳаммулпазириро барои кӯдакону ҷавонон тарғиб кунанд. ما نتونستیم جامعه بسازیم که تحمل پذیر باشد. برای تحمل پذیری یعنی که معرفت لازم است. مثلا ما میدونیم که قسم زیادی مردم به همون دین اسلام باوری دارن و را احترام میکنن و غیره. چی ترس هست از یک مثلا رویه که نه اونقدر وای دارد، حالا که قریب همه دین ها یگان خطر ندارن بغیر از زمان بعضی که با نامش دین میگویند دولت اسلامی. дар зимн абдуқодир дар садади пешниҳод кардани асноди зарурии ҷамъият барои сабти ном ба кумитаи дин аст. Зардуштия яке аз динҳои қадимтарин дар ҷаҳон аст. Ба гуфтаи Абдуқодири Абдуқаҳҳор, ҳоло анҷуманҳои зардуштиёни ҷаҳон бештар аз 3 миллион пайрав ва 200 ҷамъият доранд. тибқи иттилои кумитаи дин дар Тоҷикистон 4058 адад иттиҳодияҳои динӣ сабти ном шудааст, ки 66 адади он ғайриисломӣ аст.